کسی کو خیرد را ندارد ز پیش، دلش گردد از کرده خویش ریش. درود به جمع شما دوستان عزتمند، خصوصا آنهایی که دوستدار شو برنامه‌های ذهنی هستید. بازم در هفته نو ما رو برای شما هستیم در نشر نو برنامه میزان خیرات، برنامه‌ای که طول چند فرصت امکان می‌دهد دانش و مهارت، لیاقت و استعداد خویش را در اسکانورد تلویزیونی بسنجید. یادآور میشم دوستان عزتمند، برنامه مذکور با مقصد ارزش‌گذاری به تاریخ و فرهنگ، زبان دولتی، سینمای ملی، اینچنین بلند برداشتن حس خودآگاهی و خودشناسی جوانان منظور شما می‌گردد. چون همیشه در میدان برنامه میزان خیرات دانشجویان با خواهش و ذوق می‌آیند و کوشش می‌کنند طول چند فرصت دانش و مهارت خویش را در اسکانورد تلویزیونی بسنجند و امروز نیز به برنامه ما آمدن یک گروه خواهشمندان اخلاصمندان از دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام استاد صدرالدین عینی. حضور همه بچه‌ها را به شو برنامه اینتלקטואلی میزان خیرات خیر مقدم میگوییم. خوش آمدید. و اکنون بیایید چون عنعنه این برنامه در آغاز یک معرفی کوتاه میکنیم. پس آن ما از غالبان بخش بازی با تماشابین یادآور میشیم. یعنی در نشر قبلی برنامه ما 3 سوال برای بیننده ها پیشنهاد کردیم و اکنون بعد معرفی فرصت است تا ما غالبان را اعلام کنیم. خلاص کی دسته را معرفی میکند؟ مرحمت. بر خلق تاجیک عادت است پیش از همه گفتن سلام. من بر شمایان دوستان از صدق دل گویم سلام. سلام و درود ما را بپذیرید راوی گرامی و بینندگان عزیز. ما یک گروه دانشجویان کورس یکمی دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام استاد صدرالدین عینی هستیم و خواستیم که امروز در برنامه میزان خیرات اشتراک نماییم. بهترین. امروز بچه ها از کدام بخش ها گردی هم آمدند؟ در اینجا راستی از فاکولتت های پسیخولوژیا و یک نفر از فاکولتت گئوگرافیا اشتراک می نمایند. ما برای همه شما برای موفقیت خواهان هستیم و فکر میکنیم که یک بازی خوب و ارزنده رو در همین میدان نشان میدهید تا اینکه بیننده های ما از بازی شما ذوق ببرند. و دوستان عزیز، اکنون ما از غالبان بخش بازی با تماشابین اینجا یادآور میشویم. ما در نشر قبلی برنامه 3 سوال پیشنهاد کرده بودیم. سوال اول برنامه این بود: ظرف کلان میسین، کوسه کلان، دشتی بی آب و علف، بیابان، صحرا. کلمه از 5 حرف عبارت است. 4 رقم آخرشان 6211 اولین شده گفتند که این کلمه بادیه است. ما تبریک میکنیم این نفر رو. سوال دیگر این بود که نام کوه است در نزدیکی کرمانشاه و طبق روایت ها دستورهای دارای یک نقش و نگار و خطهای میخی قدیم در آن حکاکی شده است. نام کوه در داستان خسرو و شیرین گفتیم کلمه از 7 حرف عبارت است. 42 4 رقم آخرشان گفتند که این کوهی بیستون است. سوال دیگر این بود که گفتیم در مفهوم تاریخی مأمور سرشته‌دار لشکر از جمله پرداخت مزد سپاهیان، مأمور تهیه خورد و خوراک برای شاهان و امیران کلمه از 7 حرف عبارت است. سردار آشپزها، مفتخور، تیارخور. 4950 اولین شده گفتند که این کلمه بکاول است. ما همین 3 نفر را تبریک میکنیم که آنها به واسطه اولین شدند و جوابهای خویش را سر وقتی به عنوان برنامه میزان خیرات ارسال نمودند. اکنون خود یا توسط نزدیکان میتوانند با تلویزیون سینما مراجعت کنند و به واسطه تحفه های خویش را دسترس نمایند. و اکنون چون عنعنه برنامه جهت باز هم قوی‌تر شدن رابطه ما و تماشابین در آغاز برنامه میسازد باز یک سوال دیگر به بیننده ها پیشنهاد کنیم. سوال چنین است: به مکان به جای یکی از صفت‌های حق کلمه از 7 حرف عبارت است. نام فیلم وطنی. باز هم یادآور میشیم نفرانی که اولین میشوند و جواب سوال رو توسط پیامک به ما ارسال میکنند آنها را تحفه انتظار است. همینطور دوستان عزتمند، ما بازی رو در حلقه دانشجویان دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان آغاز میکنیم. سوال اولی ما وابستگی میگیرد به فعالیت یکی از شاعران و درامانویسان معروف تاجیک. شاعر خلقی تاجیکستان دارنده جایزه دولتی تاجیکستان به نام ابو عبدالله رودکی کلمه از 8 حرف عبارت است.
дар қобилияти баланди филмноманависиаш филми бадеии бачагони помир рӯи навор омадааст. ба номи ӯ китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ва яке аз кӯчаҳо дар шаҳри Душанбе гузошта шудааст. имсол мо 110-солагиашонро ҷашн мегирем. бисёр ҳам эҷоди фарогир карданд дар давоми умрашон ва аз зумраи фарогиртарин асарҳои онҳо қишлоқи тиллоӣ, панҷи ноором, ленин дар помир, дугонаҳо, дашти лаванд, моми қаноат мутаассифона боз ки ҷавоб дорад. марҳамат. Мирсаид Миршакар. Мирсаид Миршакар достони қишлоқи тиллоиро боре хондед? ба қалами Мирсаид Миршакар тааллуқ дорад. чӣ гуна ки ба худ бовар надоранд, вале мо ба ҷуръаташон каф мекӯбем. бале, ҷавоб дуруст аст. ин калимаи Миршакар буд. Мирсаид Миршакар. ҳайати коркунони ягон соҳа, коркуни ихтисосноки соҳа калима аз 4 ҳарф иборат аст. шӯъбае дар муассисаю корхонаҳо ки ҳуҷҷатҳои шахсии коркунонро мураттаб ва нигаҳдорӣ мекунад. расм ё акси ҷудогонае дар филм, саҳнае дар навори синамо. онро чӣ мегӯем? як шӯъба будааст дар муассисаю корхонаҳо ки ҳуҷҷатҳои шахсии коркунонро мураттаб ва нигаҳдорӣ мекардааст. бахши чӣ мегӯянд? Бойгонӣ. бойгонӣ, мутаассифона. саҳнае дар навори синамо будааст ҳатто. кадр гуфтанд. ва мо ба ифтихорашон каф мекӯбем. воқеан ин калимаи кадр буд. ва саволи навбатӣ. кӯҳантарин мероси хаттии мардумони ориёи нажод калима аз 6 ҳарф иборат аст. онро китоби муқаддас мегӯянд. авесто. ва ифтихорашон каф мекӯбем. воқеан як иштирокчӣ муаллакай ба даври рӯимро хат гирифтанд. олоти махсуси деҳқонӣ ки ба гардани ҷуфтигоҳ мебанданд ва омоч, чапар, чанаро ба он пайваста корҳои гуногуни хоҷагиро иҷро мекунанд. калима аз 2 ҳарф иборат аст. маҷозан асорат, зердастиро мегӯянд. чӣ будааст он? як олоти махсуси деҳқонӣ будааст ки ба гардани ҷуфтигоҳҳо мебастанд ва тавассути онҳо заминҳоро Юғ ва спор. юғ яъне юғ мегӯянд. ҳаме гуфт бо ӯ газофу дурӯғ, магар кандар орад сарашро ба юғ. бале, ҷавоб дуруст аст. саволи дигар акнун пешниҳод мешавад. санги қиматбаҳои сурхранги дурахшон калима аз 4 ҳарф иборат аст. маҷозан ранги сурх, маҷозан шароби сурх, майи сурхро мегуфтанд. санги қиматбаҳои сурхранги дурахшонро чӣ мегӯем? Лаъл. лаъл мегӯянд. бидеҳ соқӣ он лаъли ёқутранг ки бурд аз рухи лаълу ёқут ранг. бале, ба ифтихорашон каф мекӯбем. воқеан ин калимаи лаъл буд. шӯриши калонтарин зидди арабҳо бо сарварии кӣ доир гашта буд? калима аз 8 ҳарф иборат аст. пардапӯш ниқобдор сару рӯи худро бо зиреҳ пӯшида, лақаби ҳаким ибни ато ки бо ин ном машҳур аст. чӣ буд? калонтарин шӯриш зидди арабҳо бо сарварии кӣ доир гашта буд? воқеан ӯ низ пардапӯш буд. Муқанна. муқанна мегӯянд. ӯро муқанна бадон хонданд ки сару рӯи хешро пӯшида дошт, аз он ки ба ғоят зишт буд. омадааст дар таърихи наршахӣ. ду иштирокчии мо аллакай ду ҷавоби дуруст доранд. ресмон, таноб калима аз 6 ҳарф иборат аст. арғамчине ки нугаш ҳалқадавак дошта барои гирифтани сайд ё душман ба кор бурда мешавад. дом дар адабиёт воҳиди ченак ҳам ҳаст. киноя аз зулфи маҳбубаро ҳам мегӯянд.
шояд шумо дар ашъори дилпазири адибон классикони маъруфи мо бо ҳамин калима вог хӯрда бошед ки зулфи маҳбубаро ба ҳамин чиз ташбеҳ медиҳанд, ба ҳамин чиз ишорат мекунанд. ресмон танҳо бандро боз чӣ мегӯем? занҷира бошад. занҷира гуфтанд охир. мо гуфтем калима аз 6 ҳарф иборат аст. камчин, хеле наздик омадем. каманд, каманд мегӯянд охир. фитода ҳалқаи гесу бар рӯи наргиси ту чунон ки гардани оҳу касе ба каманд гуфтанд охир шоҳин. ба ифтихорашон каф мекунем. оқиян дӯстони иззатманд, чӣ гунае ки шоҳид будед имрӯз бозии мо дар ҳалқаи донишҷӯёни донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон хеле ҳам ҷолиб сурат гирифт ва дар даври аввал бо истифода аз имкон ва донишу маҳорати хеш ҷавонон тавонистанд ба дусаволӣ посух гардонанд. ҳарчанд ки ҳама иштирокчиёни мо фаъол буданд, вале чӣ кунем ки мо бояд аз ҳамин 6 нафаре ки имрӯз дар барнома иштирок варзиданд фақат бояд 3 нафарро интихоб мекардем ва ҳамин тавр онҳо ба даври дуюм рохат гирифтанд. ба дигар нафарон мегӯем шумо дилозурда нашавед, ин бозӣ аст. Бозам дар нашрҳои баъдии барнома бо истифода аз имкон меоед ва чунин як иштироки хубу ҷолиб манзури бинандаҳо мегардонед. барои омаданҳоятон изҳори сипос. акнун метавонед барномаи моро тарк кунед. хушомадед. тамошобинони иззатманд, мо дар даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии мизони хират қарор дорем ва чӣ гунае ки шоҳид будед, мо дар даври аввал зиёда аз 7 савол пешниҳод кардем ва иштирокчиёни мо бо истифода аз фурсат тавонистанд ба дусаволӣ посух бидиҳанд ва ба даври дуюм рохат бигиранд. пеш аз он ки мо шиносоиро бо бачаҳо оғоз кунем, месазад ки боз як саволи дигар ба бинандаҳо пешниҳод кунем. савол чунин аст: навъе аз ханҷар корди нуктез калима аз 5 ҳарф иборат аст. бори дигар ёдовар мешавем ки нафарони аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро тавассути паёмак ба мо ирсол мекунанд. онҳоро туҳфа интизор аст. акнун биёед шиносоӣ мекунем. марҳамат, худро муаррифӣ кунед. ман Шарипов Назарбек, донишҷӯи курси якуми факултати психология ва таҳсилоти фарогирии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон мебошам. имрӯз дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон дар бахши психология таҳсил мекунед. аз аввал мехостед то дар оянда равоншинос бошед, бо равони инсонҳо сару кор бигиред? бале, аз хурдӣ. аз хурдӣ буд? тавсияи наздикону ҳам набуд, бевосита хоҳиши худатон? тавсияи ҳеҷ кас набуд. бале, бо иштирокчии дуюми барномаи мо фикр мекунам бинандаи закии мо шиносанд, зеро азизабону дар яке аз нашрҳои барномаи мо хеле ҳам иштироки фаъолона карда буданд ва то ба даври дуюм омада буданд ва фикр мекунем ки имрӯз шояд ба даври ниҳоӣ рохат бигиранд. азизабону, чӣ гуна пешравиҳо аст дар касби илм? айни замон дар нашри омӯзгори ҷавон ба ҳайси рӯзноманигори нашрия кор ва фаъолият карда истодаам ва ман иштирок намудан дар барномаҳои зеҳниро меписандам ва ҳамагӣ дар 19 озмуну олимпиадаҳо иштирок намудам ва имрӯз низ хостам ки як сабқати дӯстона дошта бошем. беҳтарин азизабону, мо барои шумо ва ҷамъи дӯстонатон барор мехоҳем. бои иштирокдори сеюм акнун шинос мешавем. марҳамат. ман Қозия Юсуф, донишҷӯи курси яки факултати психология ва таҳсилоти фарогир ва дар донишгоҳи омӯзгории давлатии Тоҷикистон ба номи Садриддин Алӣ таҳсил менамоям. оқиян пешаи равоншиносӣ бисёр як пешаи заҳматталаб аст, чунки шумо дар оянда бо равони инсонҳо сару кор мегиред, онҳоро раҳнамоӣ мекунед бевосита барои дилгармона муносибат кардан ба зиндагии хуб умуман дар самтҳои мухталиф. айни замон чӣ гуна таҳсилҳо паси сар мешаванд? дар ин касб ҳоло пешравиҳо ҳаст, хеле хуб пешравиҳо дида мешавад ва мехоҳем ки дар оянда ҳамчун равоншинос кор ва фаъолият намоем. бале, юсуф азизабону ва Назарбек, се иштирокчи хеле ҳам фаъол. мо барои ҳар се ин бачаҳо дар даври дуюм
муваффақият хоҳон ҳастем ва фикр мекунем ки шумо боз ҳам донишу маҳорати хешро дар давраи дуюм месанҷед. пеш аз ҳама ба саволҳо диққат бидиҳед, вақтро истифода бубаред ва пас он гузина ё варианти ягонаи хешро пешниҳод кунед. саросеман нашавед. саволи аввалро мо аз кӣ оғоз кунем? аз Азиза ё аз Назарбек ё аз Юсуф? кӣ мехоҳад иштирокчии аввал бошад? بیاید از من آغاز میکنیم. азиза боно аз миёни ду ҷавон писар ҷуръат карда мегӯянд ба ман пешниҳод кунед ва мо низ саволи аввалро ба Азиза пешниҳод мекунем. хуб Азиза, шумо умуман хоб рафтанро дӯст медоред? نه آنقدر زیاد. на он қадар зиёд мегӯянд. фикр мекунем ки шумо бисёртар хонданро дӯст медоред. بله. шумо боре ба чунин ҳолат гирифтор шудед ки дар ҳолати нишаста барогоҳ шуморо хоб мебарад, بله. як ғанаб меравед. حالتایی که درس بیشتر تیار میکنم بعضن وقت. баъзан вақт мешавад, ҳангоми тамошо кардани филмҳо намешавад, яъне ҳангоми фикр кардан умуман мутолиа мешавад. хоби сабуке ки одамро дар ҳолати нишастагиаш мебарад ва чашмонаш нимпӯш мешавад. калима аз 5 ҳарф иборат аст. ғанаб. аз ҳолати нимхобӣ баромадан, ҳушёр кардани нафаре, хоб ғалаба кардан ба касе ибтидои хобро мегӯянд. савол умуман фаҳмо аст? بله. фикр мекунам ки на он қадар душвор астам. яъне ғанабро боз чӣ мегӯем? ки фикр мекунам тамоми инсоният онро дар худ таҷриба карданд. дар ихтиёри шумо ҷиҳати фикр кардан 10 сония вақт доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. чӣ гуна гузинаҳо ба фикр омаданд Азиза? умуман чӣ мегуфтанд анамин хоби сабукро? ҷавоб нест хулоса? надорем? نه. ҷавоб надорем мегӯянд. мутаассифона ин калимаи пинак буд. шумо фаҳмида будед ам калимаро? بله میدونستم. медониста ҳа. будед? таҷриба карда будед? بله. پینک رفتم. мутаассифона ба хотир наомад охир. ҳеҷ гап не. саволи дигар акнун пешниҳод мешавад ба Назарбек. бастаи бофтаҳои тори абрешимӣ, ресмонӣ ё риштаҳои заррин ки барои ороиш ба нуги баъзе чизҳо ё дар атрофи баъзе чизҳо меовезанд. калима аз 5 ҳарф иборат аст. як намуд паррандаи зебо ки ба сараш кокул дорад. шонасарак ҳудҳудро низ мегӯянд. як бастаи бофтаҳои тори абрешимӣ будааст ки барои ороиш ба нуги баъзе чизҳо ё ба атрофи баъзе чизҳо меовехтанд. шонасарак ҳудҳудро ҳам мегӯянд. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. марҳамат, ҷавоб дорем? Назарбек? посух надорам. посух нест мегӯянд. пӯпак дидам ба ҳаволии сарахс, бонгак барбуда ба абр андаро, гуфтанд бузургон. ин калимаи пӯпак будааст. мегӯянд пӯпак, ман шумо боре фаҳмида будед? дар гирди ин ё он не. нафаҳмида будед? Не. ҳеҷ гап не. саволи навбатӣ акнун пешниҳод мешавад ба Юсуф. коғазпора, чӯбча, муҳра, танга ё ягон чизи дигари шартӣ ки аз рӯи он насиб ё ҳиссаи касеро муайян мекунанд. масалан дар бозӣ саҳм, насиб калима аз 5 ҳарф иборат аст. онро чӣ мегӯем? аз рӯи он насиб ё ҳиссаи шахсро муайян мекарданд. дар бозӣ низ онро истифода мебаранд. барои фикр кардан шумо 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт.
ҳисса бошад. ҳиссамо ёдовар шудем ки он саҳм насиб ҳиссаи шумо аст. ҷавоб надорем Юсуф. мутаассифона охир ҷавоб нест мегӯянд Юсуф. ба ин маънӣ ҳофиз чунин гуфтанд: бори ғами ӯ арз ба ҳар кас ки намудам, оҷиз шуду ин қуръа ба номам зи сар афтод. ин кадом калима буд ба фикри шумо? ин калимаи қуръа буд. қуръа партоӣ мекунанд. шумо боре фаҳмида будед қуръа партоӣ ё насиб ҳиссаи касро қуръаи кас мегӯянд? бале. қуръаи кор ба номи мани девона заданд. мутаассифона Юсуф. саволи дигар акнун пешниҳод мешавад бозам ба азизабону хурсандона аз рӯи хурсандӣ ба муносибати рӯй додани ягон ҳодисаи шодибахш ҳадя ба ягон нафар барои хабари хуш ки муждагонӣ овардааст. Калима аз 7 ҳарф иборат аст. айшу тараб созу навое ки дар вақти шодӣ менавозанд. масалан азиза як нафар ба шумо хабари хуш меорад, муждагонӣ меорад, шумо ба ӯ чӣ медиҳед? калима аз 7 ҳарф иборат аст. айшу тараб созу навое ки дар вақти шодӣ менавохтанд, дар вақти хурсандӣ менавохтанд. ҳама онҷо шодӣ мекунанд, табл мезананд, хурсандӣ мекунанд, дасту покӯбӣ мекунанд. чунин калимаро низ дар ҳаёт бевосита шумо таҷриба кардед? ба фикри ман ин севанча мебошад. мо гуфтем созу навое ки дар вақти шодӣ менавохтанд, онро ҳам севанчӣ мегӯем. рости намедонам дар навозандаҳо ва дар хурсандӣ севанчӣ мегӯянд, аммо ба фикри ман ки агар хабари хуб шунавам масалан севанчӣ медиҳад. яъне шумо севанчӣ медиҳед агар? бале. ҳамин хел мегӯянд. ҷавоб ягона ҳамин аст. севанчӣ. севанчӣ мегӯянд. мутаассифона ин калимаи шодиёна буд. ҳар нафаре ки ба шумо хабари хуш меовардааст, муждагонӣ меовардааст, шумо барои ӯ шодиёна ягон чиз медодаед то ин ки хурсанд бошад. ва вақте ки аз рӯи хурсандӣ ба муносибати рӯй додани ягон ҳодисаи шодибахш хурсандӣ мекардед, онро шодиёна мегуфтанд. ва айшу тараб созу навое ки дар вақти шодӣ менавохтанд, онро низ шодиёна мегуфтанд. ҳеҷ гап не. акнун мо саволи дигарро пешниҳод мекунем ба Назарбек. шӯрангези шаҳр, яъне касе ки шаҳрро ба шӯр меорад, ба валвала меорад. сифати маҳбубаи фаттон ки шаҳрро ба ғулғула меандозад. калима аз 8 ҳарф иборат аст. як нав шеъри хурд ки мазмуни шӯх ва шӯрангез доштааст. онро чӣ мегӯем? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. чӣ мегӯем Назарбек? мутаассифона посух надорам. мутаассифона ҷавоб нест мегӯянд охир. ҷавоб нест яъне. фиғон кин лӯлиёи шӯху ширинкори шаҳрошӯб чунон бурданд сабр аз дил ки туркон хони яғморо. кадом калима буд ба фикратон? шаҳрошӯб. шаҳрошӯб охир. ширинкори шаҳрошӯб. касе ки суруди шӯх мехондааст, ширинкор будааст. суруди шаҳрошӯб. умуман шумо Юсуф афсонаҳо, умуман қиссаҳое ки дар бораи девҳо аст, дӯст доред ки бихонед қиссаҳои то ҷои фантастикӣ, умуман афсонаҳоро? бале. мехонед, яъне дӯст медоред ки бихонед то саргузашти инсонҳо чӣ гуна ҷараён мегирад дар маскани девҳо? бале. бале.
خب یک سوال ما وابستگی به همین چیز دارد. مسکن دیوها، جای زیست دیوها، دیوگاه. کلمه از 6 حرف عبارت است. صحرا، چراگاه دوردست خلوت را نیز میگفتند. جای زیست دیوها را ما چی میگوییم؟ باز صحرا را همین کلمه ifade میکرده است. شما شاید در قصه و افسانه هایی که خواندید با همین کلمه شاید دچار آمده باشید. آن را چی میگوییم؟ 10 ثانیه وقت در اختیار دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. یوسف چی بود از جواب؟ متاسفانه آخر زیباس کشته افتاد در دیولاخ، شده روزی زاغ و کرگس فراخ. گفتند حاطفی. چی میگفتند آن را با فکر شما؟ دیولاخ میگفتند آن را. نفهمیده بودید این کلمه را؟ متاسفانه میگن ما کلمه دیولاخ را نفهمیده بودیم. هیچ گپ نه. سوال های سیوم اکنون پیشنهاد میشوند و باز هم ما آغاز میکنیم از ساسی زبانو. فکرم که شوق و رغبت شما زیاد هستند نسبت خواندن اثرهای بدیعی. نامی وزیر انوشیروان مصلحت ده شاهان کلمه از 10 حرف عبارت است. کلمه از 2 حصه عبارت است. حصه اول معنی کلان را نیز ifade میکند و حصه دوم معنی محبت را نیز در خود دارد. از ذهن او، از قابلیت او، از ملکه و مهارت استادی او بسیاری از اشرافزادگان بهره بردند، کمال یافتند، خیرات گرفتند، روزگار خویش را پیش بردند. بزرگمهر. بزرگمهر؟ بله. یعنی شما بزرگمهری حکیم رو در نظر دارید؟ البته. یعنی وی وزیر انوشیروان عادل می باشد که بسیار توصیه ها نیز به شاه انوشیروان عادل داده است. به فکر من بزرگمهری حکیم می باشد. بزرگمهری حکیم میگویند و ما با جرأتشان کف میگوییم. واقعا این کلمه بزرگمهر بود. سوال نوبتی اکنون پیشنهاد میشود به نظربک. نظربک، شما توجه و اخلاصتان من به فن تاریخ چگونه بود از زمان تحصیل در مکتب؟ خیلی دقت جلب کننده بود. خیلی دقت جلب کننده بود. یعنی پیوسته میخوندید، مطالعه میکردید. بله. بسیار ذوق داشتید. اولین گنرال گوبرناتوری ترکستان سال 1967 با یرق زرین پادشاه الکساندر دوم تعیین شده است. کی بود؟ کلمه از 7 حرف عبارت است. حالا همین نفر چی نام داشت؟ 10 ثانیه وقت در اختیار دارید. وقت رفت. جواب داریم یا نه؟ متاسفانه این کلمه کاوفمن بود. فون کاوفمن بود اولین گنرال گوبرناتوری ترکستان. هیچ گپ نه؟ سوال دیگر اکنون پیشنهاد می شود با یوسف، یعنی سوال آخرین دوری دومی برنامه. تیر اساسی چرخ، یعنی تیر اساسی چرخ به معنی آسمان، خط راست که یک سری آن از قطب شمالی و از سری دیگرش قطب جنوبی می گذارد و زمین به دور آن می گردد. کلمه از 6 حرف عبارت است. آن را چی می گوییم؟ و زمین به دور آن می گردد. اکواتور. اکواتور. کلمه گفتیم از 6 حرف عبارت است. تیر اساسی چرخ بود است آن. متاسفانه.
متاسفانه میگویند بر سمت اختیار تو بادام مدار چرخ تا قطب را مکان شرف خطی محور است. خطی اساسی چرخ را محور میگویند که البته زمین به دور آن میگردد، چرخ میزند، شب و روز رو به عمل میآورد. هیچ گپ نیم. دوستان عزتمند، چگونه که شاهد بودید، همینطور دور دوم شو برنامه انتلکتوالی میزانی خیرات به انجام رسید و از سه اشتراکچی که در همین منبر یک رقابت تیز و تند کردند، یگانه شده با یک سوال عزیزانو پاسخی درست پیشنهاد گردانیدند و همینطور راحتی دور سوم را به دست آوردند. هم به نظربک و هم به یوسف جهت اشتراک فعالانه در برنامه میزانی خیرات اظهار سپاس میکنیم چون آمدید امروز با حضورتان برنامه ما را رنگین کردید و مهمتر از همه طول چند فرصت دانش و مهارت خویش را در اسکانورد تلویزیونی سنجیدید. برای اشتراک خوب به هر دوی شما از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه سپاسنامه ها، همچنین با دستگیری وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان و نشریات ادیب به شما کتاب های خواندنی و اینچنین مدال های افتخاری تقدیم می‌گردد. یوسف و نظربک، فکر میکنیم که شما امروز دل‌آزرده نیستید از اون که همکورستان دوستتان عزیزانو به دور سوم برنامه رو خط گرفت. فکر میکنم یک بازی شفاف بود و اکنون چگونه تاثیرات است، چگونه اندیشه ها است راجع به جریان امروزه برنامه؟ مرحمت کوتاه اندیشه های خویش رو دایر به بازی امروزه میگفتید. بازی امروزه خیلی خوب گذشت و من راه افتاده نیستم که به دور نهایی راه نیفتم و من این بازی را به نهایت از پسند بود و آرزو داشتم که اشتراک نمایم و آرزوی من عملی شد. مهم دانش خود را سنجیدن است و به من خیلی پسند آمد و راه افتاده نیستم که نگذاشتیم و کوشش میکنید که بازم مطالعه را زیاد کنید و در نشرهای بعدی برنامه بیایید. یوسف شما چه اندیشه دارید؟ مرحمت امروز چگونه بود بازی ما؟ بازی امروزه خیلی خوب و شوق‌آور بود. من راه افتاده نیستم که به دور نهایی نگذاشتم و باز کوشش میکنم که کتاب‌های زیاد را مطالعه نموده و باز در برنامه‌های بعدی اشتراک نمایم و با دوستان توصیه میدم که آمده در اینجا اشتراک ورزند و دانش خود را بفهمند. البته ما با نتیجه های همکاری های منبعد البته امیدوار هستیم و فکر میکنیم که شما می آیید و باز هم در آینده در همین منبر همراه دیگر دوستانتان، رقیبانتان یک رقابت خوب و جالبی را منظور بیننده ها میکنید. برای آمدن هایتان اظهار سپاس و اکنون می توانید برنامه ما را ترک کنید. خوش آمدید. тамошобинони иззатманд мо дар бахши сеюми барнома яъне даври ниҳоӣ қарор дорем ва ҳамин тавр азизабону фатоҳзода 6 нафарро паси сар карданд ва омаданд ба даври ниҳоии барнома ва акнун фурсате ҳаст ки мо ба азизабону фақат 4 савол пешниҳод кунем. дар сурати пешниҳод кардани посухҳои дуруст азизабону метавонанд аз ҷониби риёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе сазовори диплом, медали ифтихорӣ ва ҳамчунин бо дастгирии вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон нашриёти адиб китоби мунтахаби устод абулқосим лоҳутиро аз они худ кунанд ва ҳамчунин ҷоми барномаи мизони хиратро ки то ба имрӯз онро касе ба даст наовардааст. барои азизабону муваффақиятхоҳон ҳастем. саволи аввал акнун пешниҳод мешавад. ҳавлӣ ё маҳалли истиқомати мусофирон, корвонсарой, мусофирхонаро чӣ мегӯянд? калима аз 5 ҳарф иборат аст. шояд дар мутолиаи асарҳои насрӣ ва ё хондани ашъори дилпазири адибонамон бо ҳамин калима рӯбарӯ шуда бошед. аз вақт кор мегирем ё ҷавоб ҳаст? аз вақт истифода мебарем. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. азизабону чӣ гуна вариантҳо гузинаҳо ба хотир омаданд? ё
ҳаст ё не? яъне ки ҷавоб нест. ҳамин хел ҳеҷ гап не. баҳри коре омадам дар мулки хуз, дар работе гаштам осуда 2 рӯз. дар мусофирхонае осуда шудам 2 рӯз гуфтанд мавлоно ҷалолиддини балхӣ. ин калимаи работ будааст. фикр мекунем ки шумо ин калимаро дар хотир нигоҳ медоред. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад. умуман шуморо аз суҳбати инсонҳои беҳуда гап, ҳарзагӯй хуш меояд? Не умуман. сухани беҳуда, гапи беасос ё вагӯи худситои худ таърифӣ, манманӣ. калима аз 3 ҳарф иборат аст. маҷозан даъвои беасос, иддао, худро бар дурӯғ таъриф карданро мегӯянд. бо ҳамин гуна нафарон вохӯрдед? дидед? мушоҳида кардед ки худро бар дурӯғ таъриф мекунанд? бале ба худа. беҳуда гапӣ мекунанд ё вагӯӣ мекунанд, гапи беасос мезананд. хулосан ҳамин калимаро чӣ мегӯем? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. онро чӣ бигӯем? кадом калима будааст азизабонум? ҳеҷ гап не. аё зибим забонам нажанд гаштаву ҳош, куҷо шуд он ҳама даъвию лофу он ҳама жож? жорж. жоржи беҳуда чӣ мегӯӣ? ин калимаи жорж будааст. ин калимаро боре фаҳмида будед ё не нафаҳмида будам. бори аввал мефаҳмед? бале. фикр мекунем ки акнун дар ҳофизаи худ ин калимаро нигоҳ медоред. саволи дигар пешниҳод мешавад. ҳукм кардан, ҳукми шаръӣ баровардани қозӣ, қозигӣ кардан. калима аз 4 ҳарф иборат аст. тақдир, сарнавиштро ҳам мегӯянд. адо кардан, ба ҷо овардан, иҷро кардан, фавт, кор, амалро низ мегӯянд. ҳукми тақдир, сарнавишт, ҳукми ҳақ, онро мо чӣ мегӯем? тақдир сарнавишти ҳар инсон аст. он қасоб. қазо яъне? бале. қазо. қазо, ҳукми қазо? бале. тақдир сарнавиштро қазо мегӯем? албатта. дар кӯи некномӣ моро гузар надоданд. гар ту намеписандӣ тағйир кун қазоро. мо ба ифтихора шумо каф мекунем. воқеан ин калимаи қазо буд. ва саволи охирин акнун пешниҳод мешавад. ҳиссаи якум аз 4 ҳиссаи рӯз ки дар он вақт офтоб паҳн мешавад ва ношто мекунанд. калима аз 4 ҳарф иборат аст. хӯрок хӯрдан дар ин вақт, хӯроки пагоҳӣ, ноништаро чӣ мегӯянд? чошт. хӯроки чошт мехӯрданд. ба ифтихора шумо каф мекунем. воқеан ҷавоб дуруст аст. дӯстони садманд, тамошобинони гиромӣ, чӣ гунае ки шоҳид будед, даври ниҳоии барнома низ ба анҷом расид ва азизабону фатҳозода тавонистанд ба 2 саволи даври сеюми барнома посухи дуруст пешниҳод гардонанд. мо ин ғолибиятро ба азизабону табрик мекунем ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба азизабону диплом, медали ифтихорӣ ва ҳамчунин бо дастгири Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва нашриёти адиб ба азизабону китоби мунтахаби устод Абулқосим Лоҳутӣ тақдим мегардад. муборак бошад.
хуб азизабону, имрӯз омадед ба барнома ва як гурӯҳи хеле ҳам фаъолро сарҷам намудед ва акнун ғолиби ягонаи барномаи мо шудед. чӣ гуна аст акнун таассурот, андешаҳо роҷеъ ба бозии имрӯза ва иштироки дигар дӯстонатон, ки имрӯз дар якҷоягӣ бо шумо рақобат карданд дар ин барнома? Марҳамат. аввалан миннатдории худро ба телевизиони синемо ва ба шумо ва ба ҳамаи он нафароне ки ин барномаро таҳия намудан мерасонам. ва имрӯз мо як рақобати дӯстона доштем инҷо ва хостам ки яъне бо дӯстонам иштирок намоям ва иштирок намудем ва гуфтанӣ ҳастам ки барнома бениҳоят шаффоф сурат гирифтанд ва суолҳо пешниҳод шуданд аз тарафи ровӣ ва он чизе ки мо намедонистем аз худ кардем ва боз тавонистем ки дониши худро сайқал диҳем. албатта ва фикр мекунем ки чун дигар ҷавонони хоҳишманд бо хоҳишу завқи беандоза боз дар нашрҳои баъдии барнома меояд ва чунин гурӯҳи фаъолро боз ҳам сарҷам мекунем. барои омаданҳоятон изҳори сипос мекунем азизабону ва бори дигар хушомадед. ташаккури зиёд. ба бинандае ки доимо пайгирӣ аз телевизиони синемо мекунанд ва чун ҳамеша саволи тамошобинро интизоранд ва акнун саволи ниҳоии барномаро пешниҳод мекунем. духу даранг таҳдид калима аз 6 ҳарф иборат аст. ёдовар мешавем дӯстони иззатманд, нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро тавассути паёмак ба мо ирсол мекунанд, онҳоро туҳфа интизор аст. то дидори навбатӣ пирӯзманду сарбаланд бошед. хайр.